Тӯли чанд соли зиёд мешавад, ки хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 ноҳияи Хуросон дар чунин шароити бениҳоят душвор таҳсил мекарданд ва аз мушкилоти ҷой дошта нигоҳ накарда, хонандагони ин даргоҳ дар бисёре аз озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳурӣ ширкат варзида, шарафи мактаб ва ноҳияи худро ҳимоя карданд. Албатта ки мактабе ки имрӯз кӯдакҳо ба таҳсил фаро гирифта шуданд, ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестанд, чунки ин ҳамчун бошишгоҳи саҳроӣ буд. Пеш ҳамчун захираи дору хоҷагиҳои деҳқонӣ аз ин ҷо истифода мебурданд. Баъд мардум ки аҳолӣ зиёдтар кишид, талаботи мардум ки ба мактаб бисёртар кишиданд, роҳи дур буд, мактабҳое ки дар дигар деҳҳо буданд, мардум ҷамъ шуданд, дар асоси қарори раиси ноҳия мактаб ташкил карданд. Баъд синфхонаҳо ҷудо карда, синфхонаҳо чуноне хурд ҳастанд, ки фақат 10-12 нафар ҷо карда метавонанд. Бо вуҷуди ҳолати ниҳоят бад, муассисаи мазкур имрӯзҳо садҳо толибилмонро дар оғӯши худ гирифта, дар самти таълиму тарбия ва илмомӯзӣ нақши бориз мегузорад. Тибқи гуфтаҳои директори муассиса, мактаб солҳои зиёд буд, ки дар вазъияти садамавӣ қарор дошту касе ба он таваҷҷӯҳ зоҳир намекард. Хонандагон дар синфҳои тангу торик дарс гирифта, то андозаи соҳиби илм мешуданд. Орзуи ягонаи омӯзгорону талабагони мактаб ин доштани мактаби наву замонавии муҷаҳҳаз бо шароитҳои муосир мебошад. Бениҳоят танга, муаллим байни раҳ гашта наметавонад. Чӣ хеле дисоден синфхона, ҳолати синфхонара бениҳоят танг аст. Муаллим баъзе ҳолатҳое мешавад, ки имконият надорад рафта бачаи охирона тафтиш кунад дафтарш. Бар зами ҳамин хел проблемаҳо, ҳамин хел мушкилиҳо нигоҳ накарда, хонандаҳои мо кӯшиш мекунанд, ки дар озмунҳои ҳам байналмилалӣ, ҳам сатҳи ҷумҳуравӣ иштирок кунанд. Хурсандии мо ҳамин аст, ки имсол 2 нафар шогирди мо дар озмуни байналмилалии ФИСО ҷо гирифтанд. Хурсандибахш аст, ки аввали соли равон бо маблағгузории ташкилоти ғайридавлатии хайриявии «Тавҳид» ва дастгириҳои ҳукумати ноҳия дар саҳни мактаби кӯҳна бинои нави муассиса бунёд гардида истодааст, ки дар як баст 360 хонандаро ҷалб карда метавонад. Бинои мактаби нав аз шаш синфхонаи ду утоқи кории барҳаво иборат мебошад. Бунёди мактаб моҳи майи соли ҷорӣ оғоз гардида буда, сохтмончиёни он ният доранд, то аввали соли 2022 сохта ба истифода диҳанд. Фирдавс Умаров, Суннатуллоҳи Мирзо, махсус барои рӯзномаи «Хатлон» аз ноҳияи Хуросон.